نوروز تو جشن عالی سامان باشه، میراث زی جمشید و زی کیان باشه. نوروز تو را جهانیان عید کنند، خوبی هوای تاجیکستان باشه.
тантанаҳои ҷашни наврӯзи фархундапай дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат бо самимияти беандоза ба таърихи пайдоиш ва муқаддас донистани ин ҷашни ниёгон бо шукӯҳу шаомати хоса истиқбол гирифта шуда истоданд. сокинони ноҳияи муъминобод бо шукргузорӣ аз соҳибистиқлолии кишвар, ваҳдати сартосарии тоҷикистони азиз, раванди босуботи корҳои бунёдкориву созандагӣ, гиромидошти суннатҳои неки аҷдодӣ ва арзгузорӣ ва мероси пурғановати фарҳанги миллӣ наврӯзи байналмилалиро дар варзишгоҳи ноҳия бо шодиву фараҳ ҷашн гирифтанд. чун сокинони дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар ин тадбири идона маҳсули заҳмати деҳқонони ҷамоату деҳот, дастовардҳои илмиву эҷодӣ, ҳунарҳои мардумӣ, бозиҳои варзишии ҷавонону наврасони мактаби варзишии ноҳия, инчунин дастоварди ташкилоту муассиса ва коргоҳу корхонаҳо ба намоиш гузошта шуданд. арзгузорӣ ба ин ҷашни ниёгон солтосол дар қаламрави мамлакат шукӯҳу шаомати тоза касб намуда, бо шукргузорӣ аз сиёсати созандаи давлату ҳукумати Тоҷикистон бо сарварии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон наврӯзи байналмилалиро хурду бузурги мамлакат бо самимияти беандоза ҷашн мегиранд. наврӯз яке аз суннатҳо ва ҷашнҳои қадимаи мардуми ориёнажоди мо буда ки решааш аз қисмати ориёӣ ибтидо гирифта имрӯз ҳам дар ҳавзаи наврӯз ва тамоми сатҳи ҷаҳонӣ мақоми байналмилалиро бо ибтикороти пешвои муаззами миллат касб кардааст ва аз ин мардуми тоҷик ифтихор мекунад. дар ҳавзаи наврӯзи байналмилалӣ сайр дорад ва дар ноҳияи муъминобод агар ба қисмати болоӣ ба кӯҳистони муъминобод назар афканем, дар он ҷо домани кӯҳистон барфпӯш асту дар ҳамвориҳои муъминобод сабза сар кашидааст ки ин баракат аз деҳқон башорат медиҳад. наврӯз дар гузашта агар ӯро аз минбарҳо фароварда бошанду ёрои сухангӯию сухан кардан надода бошанд, имрӯз наврӯз тантана дорад. мардуми ноҳияи муъминобод дар варзишгоҳ ки бо ибтикороти пешвои муаззам тӯҳфа шудааст ба ин мардум ҷамъ омаданд, шодиву хурсандӣ доранд ва агар ҳунармандону косибонашон дастовардҳои худро ба маъраз гузошта бошанд, фикр мекунам ки ҳунармандони ноҳияи муъминобод беҳтарин сурудҳоро дар васфи наврӯз, дар васфи Тоҷикистон, дар васфи пешвои муаззами миллат имрӯз пешкаши мардум мегардонанд ва аз ин хурду калони ноҳия ифтихор мекунанд ки дар як сарзамине зиндагӣ доранд ки ин сарзамин исм аз Тоҷикистон асту истиқлолияти худро дорад ва забони давлатии худро дорад. дар қатори намоиши дастоварди чеҳванону ҳунармандон ки хоси наврӯзи мардуми тоҷик ба ҳисоб меравад, ташкили фестивали бозиҳои миллӣ ва дигар бозиҳои варзишӣ дар намоишгоҳ пешниҳоди иштирокдорон гардонида шуд ки талъан будани наврӯз ва варзишро бори дигар бар аъло инъикос гардонид. басо ифтихори мо сокинони диёр аст ки дар замони соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар заминаи сиёсати хиратмандона ва фарҳангпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон наврӯз мақоми ҷаҳонӣ касб намуда, дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун иди баҳору зебоӣ, ваҳдату баҳамоӣ, дӯстиву рафоқат ва баробаршавии шабу рӯз таҷлил мегардад. خیلی شاد هستم که امروز تنتنه ایدانه در این ورزشگاه کلان ادامه دارد. همه با لباسهای ملی، با رقص و بازی، با تنتنه، با خرسندی همون آیین گذشتگان ما نوروز را جشن میگیرند.
روایت است که همین دشت جم است. در اینجا گویا از قدیم نوروز را جشن می گرفتند. روایت است که همون جن و دیوها تخت جمشید را به همون دشت جم می آوردند و این دشت جم در پهلوی مومن آباد است و امروز همه در مومن آباد مثل آنکه عید قدیم باشد جشن نوروز را استقبال میگیرند. اون طرف 40 دختران، این طرف دشت جم، این طرف کوی امام عسکری و در میانه ناحیه مومن آباد. مبارک باشد عید نوروز، شاد باشید. نوروز این آیین قدیمی ماست، آیین نیاگان ماست. این پیوستگی انسان و طبیعت است. نیاگان ما برج‌های فلک را کشف کردند، نوروز را کشف کردند و خیام میگوید که هر کسی که نوروز را جشن میگیرد تا سال دیگر خوش با خوشحالی میزید. خوشبختی نصیبتان باد. نوروز مبارک. рамзи эҳтиром ба тамоми сокинон ва меҳмонони ноҳияи муъминобод дар оғози бо тантанаи ин ҷашни ҷамшедӣ нахуст намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва дигар меҳмонон аз намоишгоҳ дидан карда барои дар сатҳи баланд омода намудани чунин як намоишгоҳ ба ҳозирин изҳори миннатдорӣ баён намуданд. ҳамзамон сокинонро барои боз ҳам эҳё намудани ҳунарҳои мардумӣ, саҳмгузорӣ дар корҳои ободониву созандагӣ ва ҳифзи арзишҳои миллӣ ҳидоят карданд. از این فرصت مناسب استفاده برده تمام هموطنان و تاجیکان برونورزی تاجیکستان رو به عید بین المللی، عید افتخاری ملت صمیمانه شادباش میگویم و همه جا تنتنه نوروز است. تاجیکستان وطن نوروز است و مردم تاجیک افتخار میکنند که تاجیکستان در حقیقت حال وطن نوروز است و شکرانه از آن میکنیم که در سر تا سر دنیا با زبان ناب شاعرانه تاجیکین همه ملت ها یکسر با زبان خود نوروز گفته یکدیگر را مبارکباد میگویند. тантанаи ҷашни наврӯз дар ноҳияи муъминободи вилояти хатлон воқеан ҳам ба як иди бошукӯҳ мубаддал гардид ки пиру ҷавони ноҳия ва дигар меҳмонон аз ин иди ниёгон бо хушиву хурсандӣ ва меҳру садоқат ба ватан ва арзишҳои миллии мардуми тоҷик истиқбол гирифтанд. аз ҳама зиёд ин иди таърихии мардуми тоҷикро кӯдакону наврасон бесаброна интизорӣ мекашанд ки дар баробари ба бар намудани либосҳои идона дар васфи наврӯз ва баҳори нозанин шеърҳо қироат мекунанд. نوروز بیا هر نفست بوی بهار است، رخسار تو آینه گل روی بهار است. هر لحظه خماری تو گیرد جمله جهان را، آن قلب تو آشفته دنیای جهان است. زنگوله بیداری دنیای نوی تو، احیای همه سبزه و گندم و جوی تو. خوش آمدی ای معجزه آرای طبیعت، خوش آمدی نوروز عجم سال نوی تو. نوروز بیا فیضی تو فیضی همگان باد، گسترده پر از نعمت و ناوی همگان باد. این مژده تو پک همه بخت و نشاط است، هر روزی تو نوروزی همه پیر و جوان باد. نوروز عجم زی دوره پیشین آمد،
با حسن رسا بر روی قالین آمد، در کاکل او چینده شده لاله تر، با خنده و شوخ و لفظ شیرین آمد. این عید سعید خدا گویم جهانگیر شود، ز فلک و زمین صدای آمین آمد. آمد فصل بهاران، پروا و سوز کوهساران، ما با شادی دویدیم، یک دامن لاله چیدیم. پیاز از لاله بهتر، از لاله بهتر مادر، این لاله ها را خواندن گیرد از من با در جان. با این سال هم جوشیدیم، در هر درس کوشیدیم، مکتب از ما راضی شد، وقت گشت و بازی شد. جویها روام آفتاب گرم، باد فورم و سبزه نرم، این لاله ها را خواندن گیرد از من مادر جان. дар идомаи чорабинӣ бахшида ба ҷашни байналмилалии наврӯз раиси ноҳия аз пешрафту шукуфоӣ ва дастовардҳои сокинони ноҳия ҳарф зада. намояндаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон пиру барнои ноҳия ва сокинони мамлакатро ба ин муносибат таҳният гуфтанд. ҳамзамон аз таърихи пайдоиши наврӯз ва саҳми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ҷаҳонӣ гардидани ин ҷашни аҷдодӣ ёдрас шуданд. дар бахши фарҳангии чорабинӣ ҳунармандону ҳаваскорони ноҳия ва санъаткорони ҷумҳурӣ бо барномаи мукаммали фарҳангӣ иборат аз суруду рақсҳо хотири ҳозиринро болидатар гардониданд. бояд гуфт ки тантанаи наврӯз дар базмгоҳи ноҳияи муминобод беш аз 1 соат идома карда, тамоми иштирокдорон якҷо бо ҳунармандону санъаткорон аз омадани баҳору наврӯз шодмонӣ мекарданд. بانوان اینجا خیلی بسیار شاد، لباسای خوب. من هم اینجا از عالی جنابم تشکر میکنم، این همه شادی رو برای بانوان میآفریند. امید دارم یه روز ایرانمان هم همین باشه، دولت های ما هم این کار رو بکنن. بسیار زیبا، بسیار مهمان نواز، بسیار عالی، همه آریایی، همه فارسی زبان. نوروز ایران همه تو خونه هاست، ولی اینجا همه ملت انجام میده. خیلی عالی، خیلی عالی. ولی ملت ایران هر روز به نوروز ما انقدر بها نداد، ولی تاجیکستان خیلی عالی. ما نوروز همه تو خونه ها میگیریم، هفتین ما همه تو خونه هاست.
баъд аз анҷоми чорабинии фарҳангӣ бахшида ба истиқболи ҷашни наврӯз дар варзишгоҳи марказии ноҳияи муъминобод, мусобиқаи гӯштини миллӣ бо иштироки гӯштингирони ноҳияи муъминобод, шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб ва ҳамзамон як зумра паҳлавонони шинохтаи ҷумҳурӣ ташкилу роҳандозӣ гардид. Дар оғози ин ҳамоиши варзишӣ аз ҷониби масъулон таъкид гардид, ки гӯштини миллии тоҷикӣ яке аз намудҳои варзиши рушдёфта миёни мардуми тоҷик ба ҳисоб рафта. нафаре нест, ки бори ҳам худро дар ин риштаи варзиш насанҷида бошад. Нахуст ба чанд тан аз собиқадорон ва паҳлавонони номии ноҳияи муъминобод, ки дар гузашта бо ҳунару маҳорати худ майдонҳои гӯштини ноҳия ва берун аз онро рангину ҷолиб менамуданд, бо тӯҳфаҳои арзишманди идонаи наврӯзӣ аз ҷониби дастандаркорон қадршиносӣ карда шуданд. иброз гардид, ки гӯштини миллии тоҷикӣ аз қадимулайём ба мардуми мо мерос омада, варзишгарон ба таври инфиродӣ дар майдони ҷашнӣ бо ҳам нерӯозмоӣ мекунанд ва солҳои охир дар баробари писарон ҳамзамон, духтарон низ дар майдонҳои гӯштингирии меҳан ҳунару маҳорати худро нишон дода истоданд. من میخواهم که گوشتینگیری نامی شوم و پرچم تاجیکستان خودمان را بلند برداشته و نامناسبی عائله خودم را بلند بردارم و من خواهش دارم که دخترها را و پسرها را به این گوشتین روان کنم. پدر و پدران میگویند که دختر را چه گوشتینگیری چی نه، که این گپ نادرست است. باید همه دختر پسر باید با گوشتین ملی، گوشتین دوزیودا و غیره ها گوشتینگیری شوق کنم. من با 4 پسر گوشتین گرفتم و بعد با 2 تاش نتوانستم و 2 تاش رو مغلوب کردم. بله، من نقشه زیاد دارم که در گوشتین دوزیودا، گوشتین ملی و غیره ها اشتراک نمایم. воқеан ҳам солҳои охир дар ҷумҳурии тоҷикистон гӯштини миллӣ бо дастури пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар арафаи ҳар як иду ҷашнҳои миллӣ, бахусус ҷашни Наврӯз, рӯзи ваҳдати миллӣ, истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар иду ҷашнҳо дар гӯшаву канори мамлакат бо шукӯҳу шаҳомати хоса баргузор карда мешаванд. бо ибтикори мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи муъминобод имрӯз бахшида ба наврӯзи байналмилалӣ мусобиқаи гӯштингирӣ баргузор гардид, ки паҳлавонон аз ҳар минтақаи ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз иштирок намуданд ва ҳунарҳои худро нишон доданд. мусобиқаи имсола бисёр ҳам бо як шукӯҳу шаҳомати хоса ва бо дастгирии мардум ва паҳлавонон, ки имрӯз бениҳоят мухлисӣ зиёд карданд ва шоҳҷоиза аз қабили шоҳҷоиза ва тӯҳфаҳои хубӣ ва моливу пулӣ зиёд буданд ва метавонистанд, ки анамин паҳлавононро бо як нерӯ қуввати зиёд бахшида онҳо хуб ҳунарномӣ намоянд. бо дастгириҳои пешвои муаззами миллат гӯштин мақоми байналмилалӣ гирифт. он дастур ҳидоятҳое, ки имрӯз аз ҷониби пешвои муаззами миллат шуда истодааст ва махсусан дар ноҳияи муъминобод амалӣ гашта истоданд ва дастгирии хубам ёфта истоданд, ки варзиш дар ноҳияи муъминобод дар ҳоли рушд аст ва махсусан анамин гӯштини миллии гӯштингирӣ, ки наврасон ва ҷавонони мо метавонанд дар мусобиқаҳои сатҳи минтақавӣ, вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ фаъолона ширкат варзида мақом ва нуфузи ноҳия ва дар маҷмӯъ Тоҷикистони азизро баланд бардоранд.
ёдовар мешавем ки дар ин мусобиқа беш аз 5000 ҳаводорони гӯштингирӣ аз гӯшаву канори мамлакат ба хусус шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб ба ҳам омада ба паҳлавонони шинохта мухлисӣ карданд. дар оғози майдондориҳо баъди ба даст овардани ҳар як ғолибият паҳлавонони наврасу ҷавон аз ҷониби кумитаи тадорукот бо тӯҳфаҳои пуливу молӣ сарфароз гардида имкони иштирок дар марҳилаҳои баъдиро низ ба даст меоварданд. марҳила ба марҳила дар майдони гӯштини миллии ноҳияи Муъминобод нерӯсанҷиҳои варзишгарони гаронвазн низ фаро расид. тибқи анъанаҳо ҳамеша дар қисмати ниҳоӣ чеҳраҳои номовару муваффақи майдон ки дар марҳилаҳои аввал ғолибият ба даст оварданд ҳунарнамоӣ менамоянд. дар ин майдондориҳо паҳлавонони шинохта ба монанди Бобоҷон Бобоев, Амирҷон Насимов, ҳайдари Саидакбарзода, сулолаи Маҷидуфо аз ноҳияи Муъминобод, Рустам Хоҷаев, паҳлавонони мардумии ноҳияи Муъминобод Шорух ва Муҳаммад низ ба қатори беҳтаринҳо шомил шуда, ҳамчун муддаёни мукофоти олии шоҳҷоиза чанд даври сабқатҳоро ба комёбӣ ҷамъбаст карданд. мо имрӯз дидем чӣ тавре ки маълум аст ки гӯштини миллӣ беҳад хуб гузашт ва гуфтанем ки ҳамин хел чорабиниҳои бо тантана дар ҳамин ноҳияи Муъминобод дар ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардад ва гӯштингириҳои беҳтаринро ҷидо карда ба мусобиқаҳо сафарбар кунанд. паҳлӯи ҳамин суннатҳои анъанӣ ки барои гӯштини миллӣ ҳастад ва иҷа паҳлавонони бисёр ҳам буданд ва беҳтарино ҳамни рақобат карданд. аз рӯи натиҷаҳои ба даст омада бояд паҳлавонони саршиноси майдон барои шоҳҷоиза мубориза мебурданд, аммо ду паҳлавони сангинвазни тоҷик Шариф Назриев ва Хуршед Маҷидов ҳарифони худро дар майдони гӯштини ноҳияи Муъминобод пайдо карда натавонистанд. ҷамъи натоиҷи мусобиқот кумитаи тадорукотро қонеъ карда натавонист ки шоҳҷоизаро байни паҳлавонони арзанда ба миён гузоранд. нерӯсанҷиҳои қисмати зиёде аз варзишгарони майдони гӯштини ноҳияи Муъминобод дуранг ба итмом мерасид, аммо барои ҷолибу рангин намудани гӯштини имрӯза ба ҳар яке аз онҳо аз ҷониби кумитаи тадорукот тӯҳфаҳои арзанда тақдим карда мешуд. зимнан иттилоъ дода шуд ки мутобиқ ба нақшаи чорабиниҳо оид ба сазовор истиқбол гирифтани ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ баргузории чунин анъанаҳо баъди мӯътадил шудани ҳавои баҳорӣ дар дигар ҷамъату деҳоти ноҳияи Муъминобод бо шукӯҳу шаҳомати хоса истиқбол гирифта мешаванд.